ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷей. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон ва мошинои алишам ҳастем. агар шумо ҳамчунин мошиниҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад, маълумот сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо рекред мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастем мошинои алишӣ ки ба мошин алиш мешавад ва ҳастад точкае ки аз корбо точкае барои бор фурӯхтан барои чиз алишӣ ҳастад ба мошин ва ҳастад мошинои вадовоз, мошинои боркаш ва мошинои мусофиркаш Hyundai Starex ва мошинои сечкаҳои арзон ва опелои хачбеки сайстани вагони ва мошиное ки аз территорияи Москва ҳам ҳастад ва боза аппаратҳои барои ғишт баровардан ки ҳамашон бо нархҳои арзон. барам видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 176 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем, маҳрамат рафтем. якам мошини алиши имрӯза ҳастад дӯстон ки бартер алиш мешавад. мошин қати якта точка аз корвон ки ҳардушон якта комплект алиш мешавад ба мошинои Toyota Camry диккати. мошини алиши якум Toyota Camry 1 ҳаста ки соли 2006 сол бензин газ ҳардаш кор мекард, моторуш 2.4 литр, коробка автомат, сайстани муш мегад, беҳтарин хеле ки даст як одамда гаштесай. 4 диска 4.80%, як моҳи дигар танировка, як моҳи дигар ҳуҷҷат суроғ дорад, кондитсионер, электропакет, родной краска, ҳолати мошин мега беҳтарина мошин фақат алиш мешавад ба Toyota Camry диккати. ҳамин хел вария фақат бартер кати. мошин дар душанбе ин ҳамин рақамошон ҳаст, мегафон позитсияни кор мекунад. ба кадоме ки агар ҳамин хел вариант дошта бошад, тоқа бартер мега фақат ба Toyota Camry диккати. ва дуюмашам як точка ҳаст ки точкаи шахсӣ аз корвон дар душанбе дӯстон азиз ки точкашам қатъиян мошин ҳардаша якта ҳисоб мекунанд ба Toyota Camry диккати алиш мекунанд. хоб точка дар корвон мега даврӯзаи сеюмда аз тарафи пажарка мегад ҳафтум қатор точка 3.25 мега соҳибшон, яъне ки 3.25 ҳамин хел гуфтиян. либосҳои кӯдакона, яъне ки чӣ хел гум бильё, нижни бильё метавонед ки ягон чиз дигам кунед. точка шахсӣ ҳаста ки дар номтон, яъне кадам метавонед инаш мисол аз ҳамун шумо аз одамони ҳамин алиш мекарда вобаста мекунанд ки дар ҳамун пеши роҳбари бозор рафта мисол дар номтон оформид карда метавонанд. ҳамин точка қатъиян Toyota Camry якати ҳардушон комплект ба мошини Toyota Camry диккати алиш мешавад. агар ягонта шумо агар сахт харидор бошед, агар хай ҳамин рақамошонда занг бизанед ба шумо фаҳмонд метавонанд. не ки асосӣ мегӯяд фақат бартер. ҳамин точка қатъиян мошини якумги ҳардушон комплект ҳардами ба як мошини Toyota Camry диккати алиш мешавад. дӯстони азиз, кадоми шумо агар ҳамин хел вариант дошта бошед, ин рақамошон ҳардаами точкаро қатъиян мошин ба Toyota Camry диккати алиш мекунанд. тоқа алишӣ мегӯяд. маълумот бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо мегафон гирем. мегзарем ба дуюм техникаи фурӯшӣ. техникаи фурӯшии навбатӣ ҳаст баъдон ки аппарати яъне ғишт мебаровардагӣ, яъне аппарати кирпич мебаровардагӣ дар як рӯз мега то 3000 донара мега мебарорад. якум размераш мега 38 ба 18, дуюм размераш мега 36 ба 16, яъне ки чанд намуд яъне размер кирпич ғишт мебарорад. аппарат мега напа мега соҳибшон хариде мега бо баъзе мисол сабабҳое ки пул дар кора мегад, яъне фурӯш намондиян. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. агар ягон вариантҳои мошинам дошта бошад, ба мошинам алиш мекунанд. агар ки мошини соз бошад алиш мекунанд, хай бо дигаршам мегад маслиҳат мекунем. хоб ин ҳамин рақамошон ҳаст, номерои Россия позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам имо WhatsApp пайваст дорад. дар як рӯз мегӯяд то 3000 донар мегӯяд ғишти мегӯяд ғишти хом, яъне ки ҳамин хел мебарад. дӯстони азиз, аппарат пачкай ҳамаш комплект ҳаста ки хай беҳад як варианти хуб ҳаста ки як бизнеси тайёрай. кадоме ки удаи ҳамин хел кор бурад дар як рӯз бовар кунед, агар 3000 донар ғишт бурорен ки бовар кунед ин як бизнеси тайёрай. барои ҳамин ай даст натиҳен. ҳам алишӣ ҳам фурӯшӣ бо нархи 35000 сомонӣ боз арзонтара мешавад. аппарати ғишт кирпич мебаровардагӣ. маърамат дигар маълумотҳои пурра ва аниқаш тариқи телефон.
дӯстони азиз, мегзарем ба қисми мошинҳои фурӯшӣ. Саи мошини фурӯшӣ астае, ки аз территорияи Россия, аз Питер. Hyundai Solaris астае, ки соли барои 2016 солае, ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Газаш заводской аз худаша, газаш мегӯяд бакш мегӯяд 70 литрая мегӯяд заводской аз худаш. Мотор 1.6 литра, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарина, родной краска сафед, электропакет, кондитсионер, обши ҳама чӣ дорад. Пробегаш мегӯяд 136 000 мегӯяд соҳибшон. Мошин мегӯяд умуман такси гаштагӣ нест, фақат барои корои шахсӣ. Мошин дар Россия айни ҳол дар город Питер мегӯяд нархш бомаслиҳатай. Агар алиш мекардагӣ бошад, мегӯяд алиш мешавад ба хонаҳое, ки дар Душанбе буда. Аз территорияи Душанбе хонаи заминӣ, аз территорияи Корвон автоцентр ёки аз Рудаки Ленинский район бошад, мегӯяд мешавад. Агар кадоме ки ба пул гирифтанӣ бошад, мегӯяд нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. ин ҳами рақамошон аст, рақамои Россия позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. Дӯстон азиз, ҳолати мошин мегӯяд беҳтаре, ҳама ҷош напанавай, ягон сарапина надорад. ҳам ба сум фурӯхта мешавад, ҳам алишӣ ба хонаҳое, ки дар территорияи Душанбе, тарафҳои Корвон автоцентр, Рудаки Ленинский район, ҳамин тарафҳо. хела вариантҳои хуб гуфтагӣ ҳастанд. маромад кадоме то ки мехарен, занг занен, нархша аз соҳибашон пурсен бо маслиҳат, кадоме ки алиш мекунанд ба хона. бештар маълумот аз соҳибашон. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ ҳастанд баҳодорон, ки Opel Astra F ҳастанд, ки дар кузифи хетчебек сайстани беҳтарин, сайстани вагони мошин якдаст гаштагиае. соли барои 1995 ҳастанд, ки сӯзишфурӯш мегӯяд бензини холия, мегӯяд газа умуман дидагӣ нестай. мотор 1.6 литри простов мегӯяд экономни, коробка механикае, ҳолати мошин мегӯяд беҳтаринае. мошин мегӯяд чашкаош ягон ҷош варид надорад. ҳуҷҷатош то моҳи феврала, тонировкашам то моҳи феврала, задагии пӯстагии сарапина надорад. 4 калпак, 4 балонаи пачка, салон бениҳоят тоза. мошин мегӯяд дасти як одам нагашта, мегӯяд ҳолаташ мегӯяд беҳтарихай. чизе ки соҳибшон гуфтага мо ба шумо пешкаш кардем, мошин мегӯяд бе ягон расход. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 38 000 сомонӣ, ки боз арзонтара мешавад. 38 ме кадоме ки мехарам мегӯяд бо конкретна арзон мекунем. якум рақамошон аст, мегафон кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои тисел астанд, ки инашон кор мекунад. метавонед ки дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гиред. кадоме ки харидори аниқай бо арзонтар мекунем, мегӯяд соҳибшон. мошин мегӯяд арзанда, мегӯяд мошин мегӯяд берасход, хай бо балон нав, тонировка, ҳуҷҷат, варид ягон чӣ надоштае. ҳама ҷош мегӯяд садфои хайна бо тонировкаш худаш қариб ки ози 4500 сомон ҳамин тонировкаша. дӯстон азиз, ки ҳуҷҷатшам хай медонед ки 1000 сомона, балоншам хай як 4500 сомон, ки балоншам нав будае. хайна бо дигар маълумотои пурра ва аниқшара аз соҳибашон гирем ва метавонед ки бо рафта аз пеш савдо кунед. фақат лайкҳо разанем фаромӯш накунед ва имконият ки бошад ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp имото падисаш кунед. чӣ намуд мошине ки мехаред дар комментария нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ аст баҳодорон, ки мошини мусофиркаш Hyundai Starex, родной краска, ҳолаташ нахаду. соли барои 2000 солае, ки сӯзишфурӯш дизеле, объём мотораш 2.5 литра, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтаринае. мошин 4 балонаи 80%, 5 моҳи дигар мегӯяд ҳуҷҷат дорад. хадавоишам нав кардагӣ, моторшам беҳтаринае ва скамейкаи дурӯшам мегӯяд ҳастае. просто барои бор овардан мегӯяд, барои мевагӣ овардан мегӯяд, скамейкаоша ҳуй карда гирифтагӣ, не ки скамейкаош мегӯяд ҳамаш ҳастае. хоҳен ҳамин хел мисол мегирен бор мекашен, ё ки хоҳен ҳамин хел скамейкаоша мечаспонен одамо, якни барои мусофир кашидан. ҳамаи скамейкаоша мегӯяд ҳастае. хадавои мегӯяд беҳтарин, балон мегӯяд нав, 5 моҳи дигар ҳуҷҷат, электропакет, мошинча 100%. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Чортуд мегӯяд соҳибшон, мошин дар он тараф, яъне ки Душанбеда, ва нархша мегӯяд 30 000 сомонӣ, ки боз арзонтара мешавад. хоб ин ҳамин рақамошон аст, рақамои тисела позитсияни кор мекунад ва дар рақамшам WhatsApp пайваст дорад. мошин дар Душанбе нахаду 30 000 сомонӣ бо муомилаи арзон мекунад, яъне ки срочно мегӯяд сум дар кунад. арзон мекунад, мегӯяд соҳибшон. маромад дигар маълумотои пурра ва аниқша аз ҳамин соҳиби Starex зен. соли барои 2000 дизел, мотор 2.5, ҳолаташ беҳтарин. дӯстон азиз, яъне ки мо сода карда фаҳмонем, ки шутоби шумо фаҳмен, баъд тамос гирен.
кадом мошинеро ки занг мезанед аз номи канали мо салом гӯем мо ба шумо арзон карда яъне муомила карда метиҳанд. Фақат дӯстони азиз лайкҳоро фаромӯш накунед бизанед ва силкаи наворо дар WhatsApp имо падисаш кунед. чӣ рекламае ки дошта бошед мошини хона замин дар мо рӯй кунед мо фурӯшда мегузорем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ аст баъдро ки вадавоз аст ки сайзияни беҳтарин ки хеле ки дасти як одамда гаштесай. дар комментария бисёр хоҳиш мекарданд ки вадавоз моне вадавоз бина баъри шумо вадавозе ки сайзияш беҳтарин ки ягон камбудӣ надорад. соли барои 6-1990 аста ки сӯзишвориш мегад бензина моторша нагуфта моторш бетера мега соҳибшо баллонш мега навай ҳолаташ мега беҳтаринай пусидагӣ надорад. баллон нав моторш мегад бетер бензин солш мега 1990 вадавозе ки хеле ки даст як одамда гаштеса. хай кадоме ки агар удаи ҳамихе мошино бура ин мошино як бизнеси тайёра барои об кашидан барои хай хитобатон ки барои бисёр чизо истифода бурда мешавад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ мега бо арзонтарам мешавад. ин ҳамин рақамош аст мегафон яъне ки мегафон аст позитсияни кор мекунад омада мега аз пеш бинен муомила ва савдо мекунем. 35 таша мега дӯстони азиз ки мошинча мега 100% барои кор мега омодаe мегири фақат яъне корта пеш мебарӣ. боз такрор мекунем ки мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. бештар маълумотои 100% пурраша аз ҳамин рақамҳои поёнбурда мегафона метавонед гирен. хай чанқа ки мо маълумотша ки мо дар фаҳму ба шумо фаҳмода донистем дигар маълумотои пурра аз соҳибашон. лайкҳоро гузорем фаромӯш накунед ва навора падисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки сечка аст ки сечкаи арзон. Mercedes-Benz C-Class соли барои 6-1994 аст ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторш 1.8 литр коробкаш автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстони азиз радной краска ҳамин хела 4 калпак 4 балони 70% электропакет салоншам тоза ине ки нашод ҳуҷҷат пуҷҷати чизо ягон чи гуфтагӣ нестае. срочно мегад пул дар кор мегад мошина фурӯш дамонд яъне ки нахадвай хай маълумоту иловагиша аз соҳибашон мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 30000 сомонӣ ки боз конкретна одамони харидода арзон мекунанд. ин ҳашам аст рақамошон мегафон ба кадоми шумо ки лозим аст марама тамос гирифта бештар маълумотша гирен. 94 сол яъне ки солош ранги 95-96 дӯстон аст ки мошинча нахаду марама тамос гирен. ҳамин рӯз чандта мошини бо доштем давше ки мошинаи мондагимон уже савдо шидак мо намонда реклама соҳибошон гуфтанд ки ай реклама гирем яъне ки мо уже монтаж карда савдо ки мошиношон уже кадоми харида барои мо фурӯшда намудем дар имрӯза навор ҳамин қадр мошин буд ки пешкаштон кардем дӯстони азиз яъне ки дигар нестае бо насиб бошад пагада мошинои нав мешавад. кадоми мошине ки имрӯз мондем шумо занг занед хазшо савдо кунед арзон мешавад яъне ки хайво то видеои оянда.